баъзан шахсон фикр мекунанд, ки мулкҳои азиме, ки Аллоҳ ба имомҳои маъсум додааст, ин офтоб, моҳтоб, сайёраҳо, осмон, замин, арши илоҳӣ, фариштаҳо ҳастанд. аммо ин ҳама ба як тасмачаи пойафзоли амири муъминон Алӣ намеарзад. ҳамагӣ имом ҳусейн довар мешавад ва ӯ ҳар як шиаро рӯзи маҳшар ба инобат мегирад. ва мо ба он дараҷае нарасидаем, ки бузургии имом ҳусейнро бидонем. ҳамаи халоиқ, ҳама сайёраҳо барои имом ҳусейн офарида шудааст. арши илоҳӣ ин пойафзоли зери пои имом ҳусейн аст. арши илоҳӣ ин пойафзоли зери пои абу абдуллоҳ алҳусейн аст. дирез онҳо гуфтанд, ки ман гуфтам имомҳо ин арши илоҳӣ ҳастанд. Аллоҳ маро бубахшад, ман узр мехоҳам. онҳо арш нестанд. ман узр мехоҳам, ки гуфтам онҳо арши худованданд. Не, арш ин пойафзоли имомҳоянд. бигзор онҳо чизе ки мехоҳанд гуфтанд гиранд. монед онҳоро, чунки ин ақидаи мост. ақидаи мо ин ки арши илоҳӣ зери кафи пояшон аст. арши илоҳӣ зери қадамашон аст. ҷонам фидояшон буд. ва ҳар чизе вуҷуд дорад зери пояшон аст. ё ҳусейн, ту бошараф ҳастӣ. ё ҳусейн, ту беайб ҳастӣ. ё ҳусейн, ту бузург ҳастӣ. аз Аллоҳи бузург ҳам бузургтарӣ ва аз намоз ҳам бузургтарӣ. ё ҳусейн, аз Аллоҳи бузург ҳам бузургтарӣ ва аз намоз ҳам бузургтарӣ. الرحمن على العرش استوى